ҳамада салом дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи антидаҷол. Бале, антидаҷол бояд рӯзои сешанбе барояд, чунки онае ки шумо медонед рӯзи сешанбе криминални расследование баромад, чунки расследование рӯз душанбе мебаромадагира бо сабабҳои техникӣ натонистем душанбе бироварда, сешанбе бироварда. Имшаб бояд пропустит накунем барномаи муҳима антидаҷола боша, имрӯз тамошо мекунем. Лайк мондана фаромӯш накунем барои тамошо кардани барнома ва оилавӣ тамошо накунем. برای کی 18 پلیس های антидаҷол. бо парвозавия арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14. Аксия давом мекунад то рӯзи 1. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаландони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи туҳфа, рақамо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. Илья, тебя злым сделал или не сделал злым? хоб, аввалан оғоз мекунем дӯсто аз барномаи пешинае ки ма дар бораи лангулӣ кардаму ба мисли ҳамин характери ҳамешагии ма ҳасте бордоро. Бо дар ҳамун ҷамъ намёкш додум дар як масъалае ки як каме намёкша гуфтаму то ки фаҳма ва ислоҳ шава ва буро як гуноҳу чиёша ба кала бигира, ҳамин кор тишина шава рава. Шумо медонед ва бисёр бинандаҳоам дар комментария нависондан тақрибан фикрошона ки ма чӣ намёк додум. Лекин аз ин бармеояд ки тамошобин фаҳмидагиаю намёкҳои мараву хиди лангулӣ не. Ба хотири чӣ? Барои он хотире ки беақлай. Чӣ гуна ки худаш мега беҳақлай. Беҳақл ба дастай. Ҳақл. Ақл. Беҳақл ба дастай. барои мисол якум беақлиш, агар ки намёка нафаҳмида боша, иам беақлиш мешавад. Адюмуш ки агар намёка фаҳмида боша, иам беақлиш мешавад, чунки намёка фаҳмида пас. Тина хуб барои ҳамин хел кружокни дар телеграмот. Биёен гӯш мекунем бародаро, чунки дар инҷа каме ханда кардаги гап задагиай, фаҳмиде? Каме ханда карда гап задагиай, барои ҳамин хотир гӯш мекунему, баъдан онеро ки ман намёк додум, реал ниша тамошо мекунем. Ин қадар вақт гапҳоша ман пушти парда кардам, то ки шармандаш накунам, гарчанде ки душман набоша, намёкш додум ислоҳ шава, лекин не. Ма субҳаналлоҳ. акнун гуфтанем лангулие ханда ба они зебанда ки охирон механда. Тайёри даҷол мекашмайруд парда. тавсиятон метем ширкати парвоз авиара. Ин бародар дорад билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. ҳамчунин агар ки бихоҳем сарҳад бигзарем барои абнавид кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонем муроҷиат кунем. муҳимаш оне ҳастае ки бародар ба самолёт мегзаронад. хеле ҳам бехатар, зудтар. Парвоз авиа муроҷиат кард. суми реклама ютуб метавона зиндагитро пеш бара. лекин он намуд сети магазинҳое ки шумо мекунен, он намуд нест. ё ин ки гап занам дар бораи чанд хона доштанат лангулӣ. ин ҳамин видеоро дар телеграми худаш партофта ва гӯш мекунем ки кружокра чӣ мегам. бача, ма субҳаналлоҳ. мега ки бигӯ ки чанд хона дорӣ? 4 хона дорам. 4 хона. алҳамдулиллоҳ худованд додаям. мега ки ба худо додагон бас накун ки зеро ки ура худо додай. ҳамин бахилӣ мекунӣ ва ан хел чиз ки мекунӣ барам қадар прост ҳамин зиндагӣ та пеш мебарӣ, мегардӣ намихел. иси медро иша меқапӣ, иси медро иша меқапӣ, ӯ занака ба зино меқапӣ, ӯ занаки дигаша хрен знаю намедонӣ. оё намедонӣ ки зани худат дар чӣ ҳолате ту дар аврупо гаштаистай? занои мардума бироварда ким чӣ чизошуна видеоҳошуна, оё ту худат намедонӣ ки янга дар куҷо гаштаистай? намедонира? мара Аллоҳ додаям. Аллоҳ медонӣ бимбир бахилӣ. хоб, акнун агар ҳамин видеоро пурра тамошо кунем, гӯш кунем ки чӣ гуфтагиам ман. ҳозир шумо бародаро дар бораи чанд хона доштани ӯ гап задан чӣ дахолат дорад дар инҷа гуфтана, ин хеле фикр накунем бародаро. И подсказка барои лангулӣ, барои роҳ доштани ма дар дигар манбаи маълумот. аллакай худаш лангулӣ метавонад дарк кунад ки ман ира
аз кадом манбаи маълумот гуфтестам ин қадари кӯтоҳаги гапа аз ҳамин хотир лангулича яъне ки намёк буд ки ҳамин одам дона ки ма ба кадом манбаи маълумот даст дорум ва ислоҳ шава то ки мо ба ин дараҷара нарем. нигоҳ кунед бардоро, шармандагӣ хатогӣ нест. яъне ки гуноҳи кардете дар асоси хатогӣ боша таамро иқрор шай ба кала бигири бахшиш пурсӣ шармандагӣ намешава. шармандагӣ оне мешава ки инаи намуд одамворӣ ҳамин қадар ҳаракат мекуна противникат ки ту ислоҳ шай барои хубии худат лекин ту бо худа дар ботло ғӯтондестӣ. хоб ира ту худат хостӣ. бо ман мегум ӯ видеои ман ӯ гапои ман намёк буд ки ман ба кадом маълумот даст дорум. ана ки имрӯз ана ҳамун ҷошама мемонам мефаҳм яке тупой гӯш кунем ака дигариша аку бо ҳамин наворат мешава бо ҳамин куржок бо ҳамин наворат мешава ин ҳам як беақлӣ шай ки мега ки ака бо ҳамин наворат мешава ҳамин кружокҳо яъне ки дар асл ҳамин одам беақлай дар асл ҳам беақлай ки ман дар видеои пешакӣ гуфтам ки ин гапи ма ки чанд хона доштанта бугум медонӣ аз кадом манбаи маълумотай и ба хотири намёкай ки ту бидонӣ як подсказкаи дигар метиҳам то ки фаҳмӣ ки ту дар ҷои амн нестӣ то кадом вақта баъдан мегум то кадом вақта ҳоло подсказка чунинай дар вақти аз ҳама ҳолатҳои оромит барта нигоҳ кияй ака бинем ки дар дигар кружокш мега ака бо ҳамин дигар видеот ҳамин кружокҳои ман мешава хиёл дар асл ҳамин одам намефаҳма ки ман дамҷа чӣ намёкш додам лекин тамошобино фаҳмидан чунки тамошобино тамошобини ман мега ки бугу мара се рафиқат кияй ман мегум ки ту кӣ ин одама тамоми атрофаш ранги худаш беақлӣ ду кунаи ду рӯяи даҷоланд тамоми кругш касе ки қатъи ҳамин дӯстӣ мекунад ҳамаш агар як атрофи ҳамин як одам ба ақл мебуд ҳамира видео маро тамошо карда кружокҳоро медид мегуфт ки бача стоп бест тура гуфт ки ин гапа ма калимаҳоро гуфтам на ба хотире ки хона доштаен ти мада пофигай хона дорӣ надорӣ ту ба хотири оне ки источники ки маълумота да ту намёк додистай фаҳм ту ҳамин гапҳоро да куҷо гуфтагӣ ана ӯро гуфтаистай одам так что бест яъне ки одами атрофбудагиш ин кор анализ мекард мегуфт лекин нест дар атрофи хели одам ҳамаш ранги хичанд аку бо ҳамин наворат мешава бо ҳамин куржок бо ҳамин наворат мешава не навор намешава мо просто дар инҷа хандаҳоитро тамошо мекунему ба ҳолот механдем лекин навори ма оне ҳастае ки ма парда пӯшонда гап задам дар видеои пешакӣ имрӯз открита мемонамш куржокома бигир напуршонам хел бигӣ мошон ман шалват намезанам ман тувори нестам бахилӣ кунам ман кӯшиш мекунам ки як бародарам алҳамдулилло соҳиби як чиз бошав соҳиби кор бошав соҳиби молу мулк бошав фаҳмидӣ бароям қадар муҳаммад садқаи номи муҳаммадат кунам прежде чем як каса обсуждат кардан машалло беҳтарину кастумта нав кардай қандо табза машалло уна кастумта нав кардай мешидай ку бо як кастумчай дига бигида барат бупӯши сӯси барои хита бика мембирӣ мерай янга шу мекуна мерава фаҳмидӣ барои хита бика пат бахилӣ нака нигоҳ када бардоро одама чанд қадар заифиш чанд қадар беақлиш гап умуман маъно надора барои мисол кастумчата нав кардай мега мардуме ки маро тамошо мекуна аз аввали ки ма рӯзе ки аввали ки ма кора сар кардагем ма ба формаи классикӣ оғоз кардагем якумин баромаде ки ма дар каналам кардагем ба формаи классикӣ буд яъне ки кирта кастум палто ҳамин хел чизо қатъи ма видео кардагем хай байно дашидагие ки ягон футболка пӯшидагем ягон толстовка пӯшидагем инакда бале шидаги ягон курткаи дига пӯшидагем ягон кастуми ҷинс пӯшидагем лекин мақсад ки формаи классический барои ман ин чизи нав нестае ки одам мега кастумта нав кардаи ин чира нишон метаҳад ин заиф будани одама нишон метаҳад яъне ки ту ҳамин гапа чихе беяк таҳқиқ кардан беяк чӣ кардан хести ҳамин гапа гуфтӣ ки ман одаме ҳастам ки ҳамин намуд стил қатъи ма блогери ма ба ҳамин намуд стилай кӯча да гаштани ма ба ҳамин намуд стилай лекин бо гап мезана бо дар бораи оила
акнун мебинем ки дар бораи оила гапзадагӣ янга мекунӣ. Мебинем ки янгамон чӣ мегата баъди ин видео. баъди ин видеое ки ҳоло мемонам ман чӣ мегата. хай ака я тараф бигирем, ман медонам чӣ мегата. нигоҳ када ту номарди, як номарди бахили гуртанги тӯбакам худо медонӣ насколько одами пасти ки ҳатто ку дигар намедонам чӣ бигӯм, барое ки ҳамуқа бигӯй ҳамуқа одами пасти, ҳамуқа одами муттаҳами худозадаи оқи падару модарӣ. ма ба худо намедонам ҳамун падару модари ту ҳамун авлоди ту тура чӣ хел тура як бор намегӯянд ки бача ту чӣ кор кардестай. просто ку хита беобрӯ. видеое ки ҳоло ман мемонам мо тамошо мекунем. ту медонӣ ки ман ин видеоро кай аллакай дорам. ба фикрам ним сол ҳамшидагиай. лекин ман ҳамонро да мардум пешкаш накардам. ин гунае ки ту маро баҳо додастӣ ба ман тамоман рабт надора. чунки дар охирон видео ҳам ман хуб намёк додам ки одам ман ин гапҳоро гуфтаистам ба хотири оне ки ту фаҳме ки ман дар кадом манбаи маълумот даст дорам. агар ту мебудӣ чунин одам ранги ман ки ин қадар маълумотҳоро дора, ин қадар муддатҳои дароз интизор намешидӣ. чизе ки ҳоло мо мемонем тамошо мекунем, бо мегум як бор дигаи набо мегум. ман ягон вақт воима накардам, воима намекунам. ин як заррачашай. даҳшатай ноки лекин як заррачашай. рафтаистай беобрӯ. аз сурати мара чӣ мемонӣ? сурати мара мемонӣ просто ба янгара як сум ним сум кор мекунӣ, роиш мекунӣ. ҳеҷ гапи надора бикун. бача ин қадар хизмат мекунем алҳамдулилло. ай пишти мо ҳам ҳамин семияи ту бале ин залал мешава ҳама ин гапҳои гуфтагии худат янга. ҳоло адзивои янгара мебинем. адзивои янгаи мара мебинем баъди худам да янга гуфтан туғурӣ намегиравая. баъди ин видео чӣ гап мешава? якҷоя тамошо кунен. натарс ҳамин видеоро якҷоя тамошо кунен. ай пишти мо ҳам ҳамин семияи ту зиндагиша пеш барои ҳеҷ кор намекуна ку охи. бача барои моро як шараф аст, шараф фаҳмидӣ? барои ҳам қадар янга дароиш ки ҳеҷ кор намекунам. муҳаммад ҷон гӯш ки мара талхакаф наша, соф талхакаф наша. амин таваккал ба аллоҳ кун, аз аллоҳ талаб кун метад. ман бигӯ хонаома бигӯ 4 хона дорам, 3 магазин дорам, 2 мошин дорам. бигӯ амёра бигӯ чӣ ба намегӯй охи? бача бигӯ. чӣ хел ман ёдам фикр кунам нижи плинтус аз ами як ашё да ин одам беақлтарай. реални барзоро. нигоҳ кунед ки дар ҳамон видео фикр кардае ки ман гап мезанам дар бораи оне ки мегӯм ки чанд хона дорем, чанд мошин. беақл. ман гуфтам ки гап дар бораи хона нарафтаистай, гап дар бораи оне ки ти калапуч фаҳме ки ман дар кадом манбаи маълумот даст дорум. фаҳмидӣ? ҳоло мо тамошо мекунем аки баъдиша. ҳоло мо тамошо мекунем. ту реална хиёл мекунӣ ки ман да вообще пашорум барае ки ту чӣ дорӣ чӣ надорӣ. ту чӣ дорӣ чӣ надорӣ дар аслша ту худат гуфтагӣ. 4 хона дорум, 4 мошин дорум, дигар дорум. ту медонӣ сани кӣ мегӯй? сани ягон духтаре ки бояд биғалтониша. аслиша вақте ки кӯмак бигӯянд та чӣ мегӯй? турсӣ ки тай кияй? турсӣ ки май худам нестай. инами та дукунагӣ та дуруягӣ та ина нигоҳ кунед. дар як тарафаш та ина гапа мегӯй? 4 хона дорам, 3 магазин дорам, 2 мошин дорам. дар як тарафаш ин гапа мегӯй. дар як тарафи дигаш ин гапа мегӯй. турсӣ ки май худам нестай. инами та лангулӣ ти инами шахсӣ. 4 хона дорам. турсӣ ки май худам нестай. 3 магазин дорам. турсӣ ки май худам нестай. 2 мошин дорам. турсӣ ки май худам нестай. мада дар кор нест ягон чиза дар бораи ту гуфтан. ҳама чиза ту худат гуфтагӣ. ина лангулӣ? 4 хона дорам, 3 магазин дорам, 2 мошин дорам. инаам лангулӣ. турсӣ ки май худам нестай. чӣ дар кор аз ӯ 4-5 хонаву 5-6 мошин доштану дигараш дар ҳоле ки турсик дар худ набоша. турсӣ ки май худам нестай. аввал бояд турсик бихар, баъд дар бораи хонаву чӣ гап зад. хоб акум ба охир расидем. биёен ака тамошо мекунем онеро ки
дар асоси чӣ ман ёдама чунин намёк додум? Ба кадом маълумот ман даст дорум гуфтана намёкш додум ки биё ҳамаи маълумота наброрему биро ба кала бигӣ. Хуб, тайёрин тамошо карданда? Омода боши Лангули? Оилавӣ тамошо кун, маҳз оилавӣ тамошо кун. Агар натарсӣ. بخیر. Gesund. Gesund. Beschäftigt. Und das Zino hatte ich schon. Besser. Я бы кашечки бабиным кайф کنم. Бакашушу. Конечно, бкаш. Уже шидесам бкаш. Хаймали бакашухи. Кашиш. Не, ما قسم خودم که بکش نمیبین ما که با دیگه هم تری ببینیم با دیگه همه علیخ بکش بعد اختار بکش یا بار گفتم بکش کرتا بخورم بگو کرتا بخورم البرز خیلی بکش و خیش Конечно. Эфич. Наза. Эфич. О. Как нафучить хеле. Амитамекниш. Havaslarım gittim bir kitapını ekledim. خیلی که اومدم بعد میبینی بکش اداخته где-то 20 минут, да. Ну вообще як мордем тогда. خیلی که اون آدمش که اگه کی داره نگون سران تیز میشه. خب تخنی که داشتن این دوام داره برادارو در اینجا بود چیزی نیست. خب فکر اکتایختون رو در کامنتاری بنویسین دوستو اویدی چی گفتنین. در اول البته که آگاهی کرده بودم که 18 پلوسای فکر میکنم که اهمیت دادگی باشه اینشا. لانگولی ما همه مسئله را ترا گفتم در ویدیوی پیشکی. ترا گفتم که مقصد ای گپی ما گفتم به خاطر خواننه به خاطر اونه که تو فهم که ما در کدام معلومات منبع معلومات دست دارم به خاطر همه و تو در شانس برو گناه تا با کلا بگی همشه حل کنیم. خودت یه بار در خودت سوال تی میدونی همین صحبت کی بود؟ میدونی کی بود؟ تقریبا میدونی که چی قدر مدت شد که ما در دستی ما همی. یک بار خودت فکر کن که aynı zaman اکن فکر کن که این بچه چند قدر بچه با صبر بودگی، چند قدر بچه با طاقت بودگی، با وجود این چند قدر بچه با رحم بودگی. که نسبت تی دجال شیطانی توار پسترین آدم تصور کن
تو با این قدر گپو نسبت به ما گپ میزنی؟ با وجود همه این تو اگر مرا دشمنم حساب کنی، تو به مثل من دشمن دوست او طرف بیسته. به مثل من دوست یافتن вообще ناممکنه. به مثل من دشمنم نمیابی. دشمنی که این قدر شانس بوده، این قدر امکانیت بوده، نمیاکد بوده که ای بچه ما دارم چیزهایی که جزیرت میکنم ببرو حل کنیم. لیکن تو نه. یک گاوی کلی توپای وری سر تا ده چقری زده از ده رفتیستی. ما هوایی گپ نمیزنم. ما گپای پوچ گپ نمیزنم. با میگم تا последний твар, последний никто هستی. ما همه را با دلیلاش خطی مردم دا پهن میکنم. تا چنده که همین مسئله درست کشیده رفتن میگیرد، تا چنده تا نیکتو شیدن میگیری. میدونی امیر لنگولی خوزی با ما چیزهایی دارم که حجر و بیا اگر که توی وقت این مشکلی رو حل نکرده باشیم حجر و بیا بعد با واشا نشون میدیم. و سال شید ما چونین چیزا را دارم. سال یگون هفته یکی ویدیو نکردم یا که یگون چیز دیگه خیال میکنی که من معلومات ندارم، یا که کروژوگ میکنی میخندی که نه یارم با بگی ویدیو که ما خیلی آدمی نیستم که گپ زنم ببرم رنگ تو برای پیجک ما چی ما پیجک دارم. یگون جای خنداوریش نیست. لیکن ترا درجه تفکر فهمیشید به همین درجه هست که پیجک پوشیده گفته تو میخندی. ای آدم تو دیوانه ای تو. در دایره موضوع گپ زد. موضوع خیلی هم ساده و خیلی هم آسانه. در مسئله هایی که مرا تهمت کردی همونا تهمت بودن چون که دلیل نداری. برو اقرار شو. چی گونه که صحبت کردیم قطعی رمضان برامد همش اقرار شد. این رنگی همو این حاضی بین که گشته است، لیکن تخت در باطلاق تونده رفتیستی. چی فکر میکنی در آخر چی میشوه؟ یگان چیز خوب برای تو نمیشوه. چون که من شخصی هستم، باید بار دیگه میگم که من شخصی هستم که یک چند صد قدم پیشکی فکر میکنم. علاقه خودت از شنیدن انا همین صحبت فهمیدی که من چند قدر وقت شدی را ما دارم. قپیدمی ایستادم. یعنی که در آستین ما توس همیشه هست. تکبری نکن. یا اینکه بکن. اختیار در خودت. فکر عقیدتان دوستان در کامنتر نویسین. لایک موندن فراموش نکنین. همه در خیر. تو ویدیوهای آینده چی بگم دیگه؟